салом алайкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз мо дар толори фарҳангӣ шӯъбаи маорифи шаҳри ваҳдат ҳузур дорем. имрӯз ин курсиҳоро қабул кардем аз ширкати Акрам Мебел. ба шумо тавсия медиҳем ки чунин курсиҳои зебову босифатро аз ширкати Акрам Мебел метавонед дастрас кунед ва миннатдории худро баён мекунем ки чунин сифати аъло босифат ба корҳояшон муваффақиятро таманно дорем.